Салому алейкум, биродарои ғариби ман. Лаҳзае бошад, хотири шуморо ҳамин ҷангал ҷангалпораҳо хурсанд месозем. Ду та рафиқ чандин сари сол намебинанд, як ҷода вомехӯранд. Якумангиш тарафи дуюмангиш: салом алейкум. Дуюмангиш: ваалейк ваалейк барсалом. А братан, чо кард? Хавку, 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 бахкамай се моши гав зада наметун. Чикор карда охи, бирдар, чӣ гап шидай? Гуфта, се моши гав зада наметунам. Ҳеҷ гап нест, гуфта, мамам хеле шида будам, ин ҳами янгат хти, ин ҳами шав, то саҳар секс кидем, гузашт, рафт, соз шидам. Э, рафтем, рафтем, янгам куҷодай? Салому алейкум, биродарои азиз. Як қиссаи навбатӣ нақл мекунем. Мардаки бесовод бачаша мегира, кӯча мебуроя. Хай, прогулка, кӯча чӣ хеле боло поёни сисигир мегарданд. Кӯдак айдаст ёташ ӯй мехӯра, ягон ҷо мера, я ари оҳанбурӣ меова. Ари оҳанбурӣ, хайне, ари оҳанбуриро ҳама медонад. Мегире, меои пеши оташ. Оташам одами бесовод мега: «Отии чие?» Оташ ихел нигоҳ мекуна, ихел нигоҳ мекуна, ихел нигоҳ мекуна, ягон чи намефаҳма. Мега: «Сиғера, намедонӣ ҳами чиай? И бачи аррай». Мега: «Намебинӣ, на дандон буровардеса».